Саид Қиёмиддини Ғозӣ, рӯҳонии маъруфи тоҷики ҳудуди 1 моҳ қабл дар Русия боздошт ва ба таври мармуз ба Тоҷикистон оварда шуда буд. Дар СИЗо-и рақами 1 шаҳри Душанбе нигаҳдорӣ мешавад. Як мақоми раёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлия рӯзи 21 декабр ба радиозодӣ гуфт, ки Саид Қиёмиддини Ғозӣ дар охирҳои моҳи ноябр ба ин боздоштгоҳ оварда шуд. Намояндаи раёсати иҷрои ҷазои вазорати адлия дар суҳбати ҳузурӣ ба радиозодӣ гуфт, тақрибан 27 ноябр Саид Қиёмиддини Ғозӣ ба СИЗо-и рақами 1 оварда шуд ва феълан аз ҷониби муфаттишон мавриди пурсиш қарор дорад. Ҳамсуҳбати мо нагуфт, ки ин рӯҳонии тоҷик чӣ гуна боздошт ва ба Тоҷикистон оварда шуд, вале афзуд, ки Саид Қиёмиддини Ғозӣ саломат аст ва ҳеҷ гуна зӯроварӣ дар нисбати ӯ ҷой надорад ва пайвандонаш медонанд, ки ӯ дар ҳамин ҷо ҳузур дорад. вай дар мавриди ба кадом ҷурм айбдор шудани Ғозӣ бехабарӣ кард ва афзуд, ки баъди анҷоми тафтишот мешавад дар ин бора суҳбат кард. Аммо манобеъ радиозодӣ мегӯянд, ки ин рӯҳонӣ барои таблиғи мазҳаби шиа ва таҳқири мазҳаби ҳанафӣ гунаҳгор дониста мешавад. хонаводаи Саид Қиёмиддини Ғозӣ қаблан гуфта буданд, ки ӯ ҳангоми сафараш ба шаҳри Санкт-Петербурги Русия бедарак шуд. Раҷабгул Мусулмон ва ҳамсари Саид Қиёмиддини Ғозӣ рӯзи 22 ноябр дар суҳбат бо радиозодӣ гуфта буд, ки бори охир 2 рӯзи пеш бо ӯ тамос доштанд. Саид Қиёмиддини Ғозӣ солҳои ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон ба Афғонистон парванда шуда дар ҳайати иттиҳодии нирӯҳои мухолифини тоҷик фаъолият кард. Бо имзои созишномаи сулҳ Саид Қиёмиддини Ғозӣ ба ватан баргашта узви зеркомиссияи ҳуқуқии комиссияи уштии миллӣ буд. То қатъи фаъолияти комиссияи уштии миллӣ дар ин вазифа кор кард ва барои хидматаш дар татбиқи созишномаи сулҳ аз ҳукумати Тоҷикистон бо ордени Шараф қадрдонӣ шудааст.